Алейкум бародаро. Имрӯз я набор мекунем нашоти қаламчои павлония. Қаламчои зада тайёранд барои шинондан. Фақат насиб кунад тарафҳои душанбе отправка дорем. Касе ки дар кор боша алоқа бурен чанд дона ки бошад папутӣ меравад, барое ки пагада 2-3 нафар да равон мекунем, амнокчи якбора мерава. Касе ки дар кор бошад алоқа бурен. Акнун анами қаламчоҳое ки хеле уже сабзидагӣ калон шудагӣ ино намераванд, барое ки ино равон кунем ино мешикананд. Так мо ба фарқаш несту, просто ино намераванд. Анам хеле қаламчоҳое ки хеле сафедаканд. Анам хеле сафедак доранд. Анам ино мераванд. Асосан анам ино мераванд, барое ки ино неш надоранд, неш доранд, яъне ки калон шудагӣ нестанд. Ҳаракат данд, мебарем кӯлоҳ мешинонем стаканчик, уже мебурояд. Ана иноам намераванд. Чиёш меравад? Анам хеле нош меравад. Допустим, иноам як бало мекунем, чӣ мекунем? Ягонуста меравад атак. Даже калоношам равон кунем намешканад. Анам ино мераванд. Неш доранд. Анам ино мераванд. Ҳамин кадоме ки неш дорад мераванд, неш надорад намераванд. Нешҳои калон дорад намераванд. Хадом мешинонем. Дигар анам хеле гапу чап. Қаламчо бисёранд. Қаламчо проблема нестанд. Чанка ки бошад проблема нест, меравад. Анам қаламчои мо ҳамаш неш доранд. Анам сафедак неш доранд. Анам хеле нош мераванд. Уже почти ҳами 5 мм чи дорад, неш дорад. Иное мебарем, як ҳафтада уже зада мебуроям. Ҳозир боронгарӣ, замин ки шинонда натонистем, стаканчик мешинонем. Стаканчика хушрӯ парникча мекунем. Хеле 600-400 дақиқа чи бисёр дар кор нест. Парники калон дар кор нест. Ҳамин занакол помидор да чӣ мекунанд ку парникча анам хеле мекунем. Олоша плёнка кашид, тамом, сар дод. Баъди ҳафта мебинем ки обша ҳава гирифта меистем. Баъди 10 рӯз 15 рӯз почти тайёр мешавад. 10 рӯз не, 15 рӯз не, 20 рӯзда мумкин калон шавад. Бародаро, анам хеле гапо, мақсад қаламча дар кор бошад, алоқа бурем.